шояд рӯзе аз рӯзҳо туро ғайбат карда бошам. хоҳ нахоҳ забон дар нафси ман ва ё бо ҷамоат бар қасд ва ё беихтиёр мелағжад. умедворам маро мебахшӣ агар туро ғайбат карда бошам. ман фаҳмидам ки аллоҳ шахси ғайбаткунандаро намебахшад та он даме ки шахси ғайбатшуда набахшад. шахсе ки маро ғайбат кардааст ё ин ки дар ҳаққам ягон кори бад кардааст, яқин донад ки ман ӯро ба хотири аллоҳ бахшидам ва умедворам ки ин шахс низ маро мебахшад. ин на ба хотири завқу бечорагист, балки ба хотири тарс аз аллоҳе ки осмону замин дар ихтиёри ӯст. ин навори як даъвате барои якдигарро бахшидан аст. биёед дилҳоямонро пеш аз иди қурбон аз ғайбат пок месозем иншоаллоҳ. ин наворо ба ҳар касе ки дар рӯйхата дорӣ равон кун, иншоаллоҳ ки кори хайр аст. иди қурбон омаду дар Макка ҳаҷҷи акбар аст. якдигарро табрик кардан суннати паёмбар аст. бо камоли эҳтиром аз тарафи коргардони шабакаи Солихбро, мардуми ҷумҳурии Тоҷикистонро, мардуми мусалмонони дуньёро ба омади иди қурбон табрику муборакбод мегӯем. аз даргоҳи Аллоҳи Раҳмони Раҳим ки замину осмон дар ихтиёри ӯст, мағфирати гуноҳон, ҳидоят ба роҳи рост, ҳидоят ба динро таманно менамоем. иди саиди қурбон муборак. иди саиди қурбон муборак. иди саиди қурбон муборак. ин наворо ба ҳар касе ки дар рӯйхата дорӣ равон кун, иншоаллоҳ ки кори хайр аст. дар шабака обуна шуданро фаромӯш накунед, зеро дар шабака обуна шудан шумо аз он шахсоне мешавед ки динамонро паҳн мекунед.